Так, вагон 2011 820 04 94 CRD 126 98 ҳазор гуфтам бо савдо мешавад. Хоб, рафтем салон ба. Так, намудои обшивка ду электропакет, центр замок, переключатель боковинка ин биам ҳаст. Намудои сидени, намудои сидени. Ин ба ганда сах чокре мел чоштаги. Хай спальникаш нест, борташ дароз, потолок потолок тоза, як ду се ҷошанда ва як шай. Камон беш дохча шай худаш видео маълум. Пробег мо 251 ҳазор нишон додааст. Инҷа прибор мо кондитсионер, обогрев сидения, обогрев боковинка, противотуманка ҳаст. Противотуманка аст, намудои торпеда. Мана ин бирка. 2011 100%. Намудои баллон, протекторош почти что несми ё средний ҳолат мечхебоем, пешаш бутун мулдаги. Эб мебахшид. Баллони пӯш наппа наомана. Ҳатто ки ваяшам ҳай. Рахчи мени ини аз завод бурондиги ваяшаку протектор. Зӯр. Пушти баллони пӯш наппа нав пеш. Пеш средний ҳолат. Намудои борт. Намудои борт. Намудои борт. Хеле ки гуфтем протектори баллони пӯш беҳтарин. Лек баллонҳои пеш сахт хӯрда шудагӣ. Сахт хӯрда шудагӣ. Мани обшивки тарафи пассажир. Намудои торпеда. Намудои торпеда ине торпеда шанда, мана инҷаҳо шанда ҳе видео худаш маълум, камтар чаққа юрма дорад. Яки аққа сахт маълумам не, дигар ранги ош боин. Инаша недида мондаем, ҳана боли бини сидени изи изи баллон, изи баллон ҳа, зеро ки ин мошин ба баллонҳои дурнаш ба баллонҳо зер кардагӣ, барои ҳамон изи баллон ҳа битон маълум мешавад. Аз он маълумотро бояд такрор мекунем. Маълумот такрор кунем 2011 820 04 94 98 ҳазор 126. Метавонед занг занед, савдо кунед, гиред.